салом дӯстон, баъд аз бозиҳои рӯзи дуюм мо метавонем даври навбатии футболи аврупоиро хулосагирӣ намоем. Бозии сол дар Англия бе гол хотима ёфт ва дар натиҷаи ин мавқеи се даста дар садри ҷадвал пурра тағйир ёфт. Арсенал 1-1 ба зинаи сеюм афтед. Ливерпул ба мавқеи аввал баромад ва акнун онҳоро Манчестер Сити таъқиб мекунад. Биёед лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо пурратар дар бораи бозиҳои асосии шаби гузашта маълумот медиҳем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии навбатӣ барои бачаҳои Клоп албатта ки аз пештара арзиши бештар дошт. Аз ин пас ҳар як рақобат барои Ливерпул дар пойгаи қаҳрамонӣ баробар ба финал аст. Бозии даври 29-уми Премер-лигаи Англия зидди Брайтон ҳам аз чунинҳо буд, вале новобаста аз фишорҳои берунӣ ва мушкилотҳои кадрӣ Ливерпул тавонист дар хонаи хеш зидди Брайтон пирӯзӣ ба даст орад. Пирӯзии муҳиме ки на танҳо се хол барои сурхон кафолат дод, балки онҳоро ба зинаи аввал баргардонид. Голи тезкори Дани Уелбек дар Энфилд албатта ки қанотҳои паррандаи оташинро нашикаст ва Луис Диас ба ин гол посухи сазовор дод. голзани асосии ин даста аз кишвари ашромҳо Муҳаммад Салоҳ баъди барбод додани чанд фурсати муносиб ниҳоят голи ғалабаовар зад ва ин 300-умин пирӯзӣ барои Юрген Клоп дар Премер-лигаи Англия гардид. Аслан дар ин рақобати хонагӣ бачаҳои Клоп аз рӯи ҳамаи оморҳо нисбати шогирдони Дедзерби як сару гардан боло буданд ва ба таври арзанда ғалаба карданд. Ин ҳам дар ҳоле ки дар 5 бозии охир Ливерпул Брайтонро шикаст дода наметавонист. Мусовии ду рақиби асосӣ бошад, барои дастаи Клоп корҳоро умуман 100-200 кард. гарчанде мусовии 1-1 Ливерпул ва Сити чанде пеш ба фоидаи Арсенал ҷамъбаст шуда буд, ин навбат мусовии беголи Ман-Сити ва Арсенал ба манфиати Ливерпул хотима ёфт. Зеро баъди гирифтани якхоли Ливерпул зинаи аввалро аз Арсенал кашида гирифту Сити бошад аслан то ҳол дар ҷои сеюм аст. Бо дар назардошти он ки Арсенал то ин дам 7 бозӣ пайҳам дар бозиҳои Премер-лигаи Англия дар Иттиҳод мағлуб шуда буд, ин мусовӣ барои тими Артета як пешравӣ аст. Ба гуфти дигар, шогирди Гвардиола ахиран тавонист устодашро асабонӣ намояд. Дар бозии марказии даври 29-уми Премер-лигаи Англия миёни Ман-Сити ва Арсенал ҳарчанд Сити аз рӯи тӯбдорӣ ва зарбаҳо пешравӣ дошт, вале шумора не сифат ба фоидаи лондониҳо буд. аз 16 зарбаи Ман-Сити танҳо як зарбаи рост ҷониби дарвоза буд, дар ҳоле ки Арсенал 6 зарба заду дутаашро рости дарвоза раво намуд. Ин бозии дастаи Пеп аз камшумортарин бозие буд ки он ҷо аслан фишорҳои пайвастагӣ ва тӯбдории бемаънӣ аз худ ҳеҷ кор надод. муҳаррики асосии даста Де Брюйне куллан безарар карда шуд ва голзории Холланд ҳам асаре надошт. хулоса дастаи меҳмон ки дар ҳаяташ 3 Габриэл дорад, на фақат бори дигар дар Иттиҳод мағлуб нашуд, балки кори Пепро дар роҳи дифоии қаҳрамонӣ мушкилтар кард. Ба гуфти дигар, интригаи қаҳрамонӣ дар ин чемпионат давр ба давр ҷолибтар мешавад. дастаи аз аввали мавсим борис барои қаҳрамонӣ дубора ба худ меояд. ин ҳам Жирона аст ки ин навбат Бетисро шикаст дод, вале ин се хол дигар онҳоро ба зинаи дуюм бароварда натавонист. он ҷо дастаи хави бароҳат ҷойгузин аст. аслан дар бозии хонагӣ зидди бодрингҳои Бетис мо дигарбора шоҳиди дурахши ҳамлавари украинӣ шудем. дубли Артем Доубик зидди андалусиёи сабзпӯш албатта ки посухи хоса бар дубли меҳмонон буд. дар омади гап, Доубик бо 16 голи хеш айни ҳол дар баробари Беллингем ва Будимир аз беҳтарин нишонзанони Ла Лига мебошад. ҳарчанд Виллиан Жозе бо дубли хеш ба таври баробар бо дастааш зидди Жирона мубориз бурд, вале дар охир Бетис пирӯзиро аз даст дод. Кристиан Стоане дар дақиқаи 92 голзанӣ карду пирӯзии муҳими хонагиро барои каталониё таъмин кард. баъди пирӯзӣ бо ҳисоби 3-2 Жиронаро то зинаи дуюми ҷадвал ду холи дигар мондааст, яъне дар сурати дилхоҳ нокомии Барса ин тими каталонӣ тайёр аст мавқеи худро дар ҷадвал боз пас бигирад.
як рақобати дигари муҳим барои ҳама дар чемпионати Испания ин бозии Реал бо Атлетик Билбао буд. Карло Анчелотти медонист ки Хави бо кӯли азоби мавсимӣ 5 хол камтар дорад ва боз дар бозии ахир ҳам пирӯз шуд. Аз ин рӯ барои Лос Бланкос пирӯзӣ ба хотири зиёдӣ кардани бартарии холӣ чун обу ҳаво зарур буд. Дастаи рақами аввали чемпионати Испания аз ҷониби баскои саркаш ҳеҷ муқобилияти хоса надид ва 3 холро ин навбат ҳам ба осонӣ зери даст гирифт. Ду голи Родриго пирӯзии Реалро зидди Атлетик таъмин сохт ва мадридиён бозам ба андозаи 8 хол аз Барса пешсафанд. ҳарчанд аз рӯи оморҳо Атлетик ин бозӣ аз Реал сахт қафо набуд, вале сатҳи даста ба пуррагӣ нишон дод ки кадом даста зур аст. пирӯзии навбатии дастаи Анчелотти Реалро ба унвони қаҳрамонӣ наздиктар мекунад, вале Атлетик бошад бо чунин ранги кор бо ду дасти адаб мавқеи чорумро ба Атлетико Мадрид медиҳад. дар пойгаи қаҳрамонӣ агар кулли чиз ба рӯшанӣ маълум бошад, баҳри рохати чоруми Лигаи Чемпионҳо муборизаҳо нав оғоз мешаванд. бозии марказии Лигаи якуми фаронсавиён худ рақобат миёни шаҳрҳои Парижу Марсел буд. ин пирӯзии навбатии дастаи Энрике нишон дод ки дар Лигаи дохилӣ онҳо 10 нафара ва бо чашмони пӯшидаам зафар ёфта метавонанд. рақобати сафарӣ зидди Марсел ки аз рӯи таъриху омор бояд рангин сурат мегирифт, ахиран бо пирӯзии Гранди Парижӣ анҷом ёфт. ҳарчанд ки корти сурхи Лукас Бералдо дар дақиқаи 40 ба гумон баҳри Марсел сабукиё бояд пеш меовард, вале чӣ тавре дидем ин фақат гумон буду халос. дар асл мизбонони Велодром зидди ПСЖ 10 нафара ҳеҷ номусу ҷасорат нишон дода натавонистанд. дастаи якуми Фаронса ҳам дид ки соҳибони Велодромро ноомадии кор зер карда аз худ ба голзанӣ шурӯъ карданд. нахуст Феррейра ҳисобро кушод ва сипас Гонсало Рамош бо гӯли дуюми парижиён ба бозӣ нуқтаи ниҳоӣ гузошт. шогирдони Жан-Луи Гасе бошанд бо 22 зарба ҷониби дарвоза ва 10 зарбаи рост ба задани як голи шармшикан ҳам даст наёфтанд. ноомадии кориён нарасидани Иқбол сабабгори ин беголӣ буд ки дигар барои мавқеъгирӣ дар ҷадвал фарқӣ надорад. 3 холи навбатии бартарии ПСЖро нисбати Брести зинаи дуюм ба 12 адад расонид. Марсел бошад дар зинаи ҳафтум дармонда. имрӯз Ёпаго, Рен ва Ремс ҳам метавонанд аз ин дастаи таърихӣ дар ҷадвал пеш гузаранд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.